Салом, бонувони зебо, духтаракҳои хушрӯ, навшогирду, дӯзандаҳо, касоне ки канали маро тамошо мекунанд, ба ҳама дуруду паёми худро мерасонам ва мехостам имрӯз бо шумо ман хе куртаи миллии тоҷикӣ кокеткадору размергириашро чӣ хеле ки пеш дар наворҳои пешам меркагириро нишон додам, ҳамонро ҳозир ба шумо нишон диҳам ки чӣ хел меркаро мегирем. То охираша тамошо кунед ва шумо мефаҳмед ки чӣ хел меркаро гирифта мешавад. баъде ки духтем гарданро, ман хе гарданро духтем, хе гарданашро духтем, хе обработка карда лаби гарданро ҳам строчка давонда, манам хел строчка давондагӣ манам хел шуд. Анакун инро болои ҳам анахе кушода, пуштак бо пуштак, манахе пешак болои пешак, даҳани курта китф ба китф туғри карда, анакнун меркагириро ман ба шумо нишон медиҳам. ҳозир китфро ва манаи пешаки остинро нишон медиҳам. Китфро аз инҷо ва пешаки остин аз инҷо. ҳозир ман ба шумо хат мекашам, шумо бинед. Манаи китфро бо пешаки остин. Китфи мо 9 буд, ман 11 мондам ва аз ҳамин ҷо то инҷо аз мо 15 буд, ман 16 мондам. Дар зои ман мегӯм ки 1,2 сантиметри зиёда, ина қариб 2 сантиметр ман ҳамҷа мондам. Манам хел. Анакун кушодиашро чен мекунем. Кушодии пешаки мо 33 сантиметр. ин 16 нею 16 32 меша, 17 34, бана 18 мемонем, 36 мегирем ҳозираш ба баъд боз майдатар мекунем. Дар ҳамин ҷо инро хат мекашем. инҷа ҳарфи пилус шуд, хеле аломати пилус шуд. ман инҷа дарозии пешаки мо 27 аст, ман ҳозираш 29 мемонам, 2 сантиметр. ва ҳамаи ҳаминҳоро манам хе кулула шакл мечаспонам. ҳозираш духтаро ҳамин бурдагӣ ки ман ҳозир айрӯи хат мебарам, он хате нест ки ман бо ин часпонам. ман ҳозираш гуфтастам камака инҷа калонтар мондагиам, бо оснаровка мекунам. ҳамаи ҳаминоро мечаспонем. хе мебурем. мана оли инҷаш меистад, анам хе буридем. Анакну пуштакашро чен мекунем. Чанде ки ман амиҷаб чен кардед 18, пушта 2 сантиметр зиёдтӣ чен мекунем. Пушта 20 мемонем. Барои пушт бояд кушодтарак биёяд. Пушта 20 мемонем. манам хе пуштакро 20 мемонем. дарозии пуштаки мо 20 аст. мана аз инҷо аз анами нуқтаи гардан чен мекунем 20 ки бошад. мана 20 21 ман хе мемонем. 21 мемонем. аз ҳамин ҷо инро бо ҳамин ҷо кулула шакл мекашем. мана инҷаро ки чанде ки мондед, ҳаминҷа бояд 1 сантиметр майда бояд биёяд. ина унҷаи мо қариб 17 буд, қариб 17, ина инҷаи мо ҳозираш 16 омад. инҷаро ҳам хе мебурем. Анакун инҷаро мебурем, боз инҷақати мебурем. анакун бинед духтаро, инҷа ҳозир аз он камакак чоркунҷа шакл омадагӣ, мо бо метавонем ки онро камакак оснаровка кунем. Не ки аз сабабе ки аз занаки калонсол аст, вай намехоҳад инҷоҳош майда биёяд. Барои ҳамин куртаи мо манам хеле о қадар мисол кулулаи боло рафтагӣ нестай. барое ки вай занакҳои калон чихе нағз намебинанд. Ҳамаи ҳаминоро гирд ба гирд утюкати клейкакати мечаспонем. куҷош ки зиёдатӣ буромадагӣ мебурену тамом. мана дид пуштакашам ай пешакашам калон омадагӣ. анам хел тайёр мешава пешаки мо. зиёдтиша мебурен. куҷое ки ман вақте утюг мекунем зиёдтӣ мебурем, мебурен. мана бонувони зебо
кокетка бояд анахе тайёр шавад. мана бинед манахе бисёраш кулула мехоҳад ку бо хе кулула кадам меша инҷа майда мегирен хе кулула мебе анам хел аз мо ҳам хеле бо нофаҳмоӣ бошад дар комментариҳо нависонед ё ки видеоҳоро ҳамун видеоҳои пештараи маро илтимос бонувон то ахираша хушу тамошо кунед. ҳар як намуди ҳамин куртҳо дубори себори навор гирифтагиам нафаҳмидед баъд комментария нависонед ки ман ба шумо ҷавоб гардонам. ба ҳаматон раҳмат. хонаободию тансиҳатӣ ба шумо хоҳонам.